дуруд ба ҳаводорони футбол ва салом ба онҳое ки ҳоли ҳамин лаҳзаву соат моро мебинанд. Бо умеде ки ҳама хубу хушед, якчанд хабарҳоро бароятон пешкаш мекунем. Умедворим аз дидану шунидани онҳо шумо барои худ чизе касб хоҳед кард. Хабарҳои мо бошад аз рафтаниҳои ФИРПО Пјанич аз Барселона, ҷангу харкашаи УМТИТИ бо Барселона ва масхарабозии Гризману УМТИТИ иборат аст. Агар омодаед, пас рафтем. ҳам Евро ва ҳам Копа Америка пас аз анҷоми даври яккашниҳоӣ ба танаффуси дурӯза рафтанд то каме истироҳат карда барои рақобатҳои полуфинал омодагии ҷиддӣ бинанд. Ин рақобатҳо барои дастаҳо хело муҳиманд, зеро тақдири рохат ба финал ҳал мешавад. Барои бозам ҷолибтар кардани тамошои ин бозиҳо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода кунед. Инҷо барои ин рақобатҳо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун пешниҳод мекунанд. ссилкаи бозӣ дар комментария аст. Зудтар ба он дароед ва агар регистратсия накарда пас баръакс бурд кардед, зеро метавонед бо истифода аз промокоди барсатиҷӣ дар аввалин пардохт то $100 бонус ба даст оред. Хуниор ФИРПО ки ҳамагӣ соли 2019 аз Бетис ба Барселона гузашта буд, Барселонаро тарк кард. Имрӯз ё фардо ӯ бо Лидси Англия шартномаи корӣ ба имзо мерасонад. ФИРПО аллакай дар диёри туманҳо қарор дорад ва акнун ба гузариши ӯ ягон шубҳаи дигар намонд. Аслан чанд бозингар аз ҷумла Хуниор ФИРПО маҳсули охирин соли фаъолияти собиқ президенти Барселона бар тамом мебошад ки бо омадани ЛАПОРТА ба оҳистагӣ сафи Барсаро тарк мекунанд. ФИРПО низ ба хотири тақвият бахшидани хати дифои Барселона оварда шуда буд, аммо дар даврони Роналд Куман ӯ чандон вақти зиёди бозӣ наёфт ва акнун бо Барселона хайру хуш менамояд. Ҳамчунин омадани чанд муҳофизатгарон ба Барселона мавқеи ӯро ахиран танг карданд ва ӯ рафтан аз Барсаро салло донист. Яъне миёни ҳайати захиравии Барселона ва ҳайати асосии Лидс ӯ дуввуминро интихоб намуд. Ба назар чунин мерасад ки миёни Миралим Пјанич ва Барселона як муноқишаи калон дар пеш аст. Гап сари ин ки Пјанич бо Барселона шартномаро қатъ карданӣ нест ва дирӯз роҳбарияти Барселона ба унвони ӯ оид ба қатъ кардани шартнома расман мактуб ирсол намуд, менависад Марка. Роналд Куман дар ҳайати феълии Барселона бозингари боснияги 31-соларо намебинад ва барои ҳамин роҳбарият ба ӯ чанд вариант аз ҷумла баргашт ба Ювентус ва ё гузариш ба Тоттенхэм Англияро пешниҳод кард. Аммо Пјанич ки соле дар Барселона 8 миллион евро ба даст меорад, аз Каталония рафтанӣ нест. Хотирас мешавем ки шартномаи ӯ то соли 2024 қурб дорад ва ӯ мехоҳад ки то охирин онро кор кунад. Барселона бошад барои кам кардани сарбории буҷаи даста каму ғам не 12 бозингари худро ба фурӯш бароварданӣ аст ки миёни онҳо Пјанич низ ҳаст. Нарафтани Миралим Пјанич аз Барселона ва нофаҳмиё миёни ӯ ва клуб дар қиёс ба нофаҳмиё ва нарафтанҳои Самюэл Умтити фарқ аз инҷо то Вашингтон аст. Агар Пјанич дар нарафтанҳои худ ақаллан ҷанг намекунад, Умтити бошад аз болои Барселона ба ФИФА шикоят бурданист. Аслан мушкилии Умтити замоне сар зад ки ӯ бар қасди гуфтаҳои таибони Барселона ки мехостанд зони ӯро тавбат кунад, дар ҳайати мунтахаби Фаронса дар чемпионати ҷаҳони соли 2018 ширкат карда якбора дарди худро вазнин кард. Акнун бо гузашти 2-3 сол ӯ аз ин мушкилӣ ранҷ мекашад ва дар ҳаят намеафтад. Ба қарибӣ роҳбарияти Барселона Умтитиро расман огаҳ карданд ки бо ӯ шартнома дароз нахоҳанд кард. Дар ҷавоб бозингари фаронсавӣ гуфтааст ки гуфти бобои ғулом ба ягон қавру гур намеравам ва то охири шартнома инҷо мемонам. Аслан шумо медонед ки иллати ин ҳама якравиҳои Пјанича ва ҳам Умтити пул аст. Зеро Умтити дар маҷмӯъ аз ин шартнома 16 миллион евро кор мекунад ва даст болои сина монда бигӯед ки кадоме аз мо аз чунин пул даст мекашидем. Ана барои ҳамин Умтити ҳам тайёр аст ки ин муноқишаро то долонҳои ФИФА бикашад. Нарафтаниҳои ӯ бошад як суруди хуби тоҷикиро ба ёд меорад ки дар рӯзи тӯи арӯсӣ мехонанд: ман намерам очае ба худо намерам очае. ҳай домашо худатон медонед. ба дунболи Хуниор ФИРПО боз як бозингари дигари Барселона фаъолияти худро дар Англия идома медиҳад. Франсишко ТРИНКАУ акнун ба ҳайси иҷоранишин як мавсим дар Вулверхэмптон бозӣ мекунад. Дар ин муддат дастаи англисӣ ҳуқуқ дорад ки ӯро харидорӣ намояд, албатта агар бозиаш маъқул шавад. Дар маъқул шудани бозии ӯ бошад қариб ки ягон шаку шубҳа не, зеро ӯ ба дастае меравад ки ғайр аз Роналдо қариб ҳамаи Португалия онҷост. ҷои муқаддас холӣ намемонад мегӯянд. Бо рафтани ТРИНКАУ ки аслан барои пайдо кардани
ки вақти зиёди бозӣ ба Вулверхэмптони Англия ба иҷора рафт, бархе аз бозигарони Барселона 2 имкони дар ҳайати асосӣ бозӣ карданро пайдо карданд. Алекс Кальядо аз қабили он дастпарварони мактаби Ла-Масӣ аст ки бо пайдо кардани имкон метавонад сағ бидурахшад. То ин дам ба ӯ чунин имконият дода нашудааст ва акнун баъди рафтани ТРИНКАУ чунин имкон пайдо мешавад. Аз рӯи сифати бозингар ӯ хеле суръати баланд дошта метавонад нақши нимувзатгари ҳамлагар ва вингери ростро иҷро кунад. ӯ хеле ҷавон аст ва аз рӯи тахмини коршиносон ӯ умеди футболи Испания буда ояндаҳои наздик метавонад дар ҳайати мунтахаби Испания пайдо шавад. Ман ҳамон вақт ба ҷуроҳоям тавсия медиҳам ки ҳар коре ки мекунед ҳаргиз онро сабт накунед. яъне номаъқулӣ бачагӣ лоиқи сабту навбардорӣ нест. албатта манзури ман корҳои ғайриқонуниянд. охир наход одам барои худ ба қавли компромат ҷамъ кунад. фаҳмидам ки ҳанӯз ягон чизро аз ин гуфтаҳои ман нафаҳмидед. акнун давоми қиссаро гӯш кунед. вақти Барселона дар чӯпон омодагиҳои худро ба мавсими нав мегузаронид, дар утоқи хоби Гризман ва Усман Дембеле телевизор вайрон мешавад ва барои таъмири он устоҳои ҷопонӣ меоянд. ҳини таъмири телевизор Гризман ва Дембеле бо забони худ ки маълум буд ки ин ҷопониҳои бечора онро тамоман намефаҳманд, онҳоро мазоқ мекунанду зиёда аз ин масхарабозӣ ё аниқтараш таҳқирро сабт мекунанд. акнун бо гузашти чанд муддат ин видео дар YouTube пайдо шудааст ки Гризман ва Дембеле ба ҳоли устоҳои бечораи ҷопонӣ механданд. аламораш ин аст ки онҳо миёни ҳамчунин суханони қабеҳро ба ҷопониҳо раво мебинанд, мисли ин ки ин чи забони қабеҳ аст ё дар ватани шумо технологияро мефаҳманд ё ин ки на. ана чунин як қиссаи ҳузнангези миллатгароёна. бо пайдо гаштани ин видео дар YouTube поёни он ҳазорон кас андешаи худро навиштанд ва ягонтаи он ҷонибдори фаронсавиён нестанд. ман низ ин видеоро дидам ва ман ҳам ба гуфтаи ин корбарон ба қавли қуш. Саъдии бузургвор мегӯяд бани одам аъзои якдигаранд ки дар офариниш зи як гавҳаранд. эх Усмон ту Антуанро мебояд гулистони Саъдиро бихонед то ба қадри мардуми дигар расед. барои имрӯз тамом. нависед ки амалкарди Гризман ва Дембелеро чӣ гуна баҳо медиҳед. боқӣ бар ҳаматон барори кор. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.